ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, барномаи ахбор аз телевизиони Тоҷикистон. қарори раиси маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи даъват намудани иҷлоси 19-уми маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум. мутобиқи моддаи 52 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва моддаи 24 қонуни Конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунам. иҷлосияи 19-уми маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум 5 ноябри соли 2024 соати 10 дар шаҳри Душанбе даъват карда шавад. раиси маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ. идомаи ахбор. таҷрибаи қабули Конститутсия дар давлатҳои ҷаҳон аз ҷумла дар Тоҷикистон нишон дод, ки он чун ҳуҷҷати бисёр муҳими сиёсӣ ва санади олии ҳуқуқӣ бо истиқлоли давлатӣ робитаи мустақим дорад. Конститутсияи Тоҷикистони соҳиби истиқлолу озод заминаи эъмори давлати мустақили миллӣ ва пешравии тамоми соҳаҳои ҳаёти мардуми кишварро фароҳам оварда, дастоварди муҳимтарин барои давлату миллати тоҷик маҳсуб меёбад. шарҳи мавзӯъ дар гузориши Зафар Қаюмзода. мо халқи Тоҷикистон қисми ҷудонашавандаи ҷомеаи ҷаҳон буда худро дар назди наслҳои гузашта, ҳозира ва оянда масъул ва вазифадор дониста таъмини соҳибихтиёрии давлати худ ва рушду камоли онро дарк намуда, озодӣ ва ҳуқуқи шахсро муқаддас шумурда, баробарҳуқуқӣ ва дӯстии тамоми миллату халқиятҳоро эътироф карда, бунёди ҷомеаи адолатпарварро вазифаи худ қарор дода, ҳамин Конститутсияро қабул ва эълон менамоем. аз қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон баъди чанд рӯзи дигар 30 сол пур мешавад. Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон 6 ноябри соли 1994 дар давраи ҳасоси сиёсиву иҷтимоӣ аз ҷониби халқ бо дарки масъулияти бузург тавассути райпурсӣ қабул гардид. баъди қабули Конститутсия дар Тоҷикистон ислоҳоти бунёдиву фарогири сиёсиву ҳуқуқӣ ва иқтисодиву иҷтимоӣ оғоз гардид. соҳаҳои ҳаёти ҷомеаву давлат ба танзим дароварда шуд. Конститутсия бори нахуст Тоҷикистонро ба ҷаҳониён чун давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ муаррифӣ намуд. забони тоҷикиро чун забони давлатӣ эълон ва рамзҳои давлатии мамлакатро муайян кард. ҳуқуқу озодии инсон ва шаҳрвандонро, арзиши олӣ ва халқро баёнгари соҳибихтиёрӣ ва сарчашмаи ягонаи ҳокимияти давлатӣ эътироф намуд. ин конститутсия барои давлати соҳибистиқлол, давлати намин заминаи ҳуқуқӣ гузошт ва аз ҳамин сабаб мо бо боварӣ комил гуфта метавонем, ки дар таҳия ва қабули конститутсияи навини Тоҷикистон мавқеи роҳбари давлат ниҳоят бузург аст. на танҳо он кас роҳбари раиси комиссияи конститутсиониро ба уҳда доштанд ва бевосита ба аъзоёни комиссия ва аъзоёни гурӯҳи корӣ, аъзоёни зергурӯҳҳои корӣ оид ба қабули меъёрҳои демократӣ дигар давлатҳо омӯзиши он масъалаҳо супориш медоданд ва дар натиҷа конститутсия яке аз конститутсияи мукаммал гуфтан мумкин аст ба ҳисоб меравад ва аз ҷониби коршиносони дигар давлатҳои хориҷӣ мусби арзёбӣ гардид. саҳми президенти мамлакат дар қабули конститутсия ниҳоят калон аст, зеро президенти мамлакат ба масъалаи асосӣ, яъне ба мардум соддаву фаҳмо будани меъёрҳои конститутсия аҳамияти ҷиддӣ доданд ва ҳаёт исбот кард, ки конститутсия ин догма нест ва се тағйиру иловаҳое ки ба конститутсия ворид карда шуданд соли 1999, 2003 ва соли 2016 аз он собит медиҳад, ки ҷамъият давлати Тоҷикистон рушд меёбад, низоми демократии ҷомеа такмил меёбад ва ҳама ин дастовардҳои
давлати азизи мо дар конститутсия дар тағйири иловаҳо ворид карда шуда. 30 соли амали конститутсия собит сохт ки халқи тамаддунсозу фарҳангӣ ва ободгари тоҷик он замон тавонист санаде қабул намояд ки дар ҳақиқат таҷассумгари манфиатҳои миллӣ буда рушди бо низоми давлат ва ҳаёти осудаи ҷомеаро таъмин созад. конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон чун ҳуҷҷати олии ҳуқуқӣ санади сарнавиштсозу шиносномаи давлату миллат роҳнамои расидан ба орзуву омоли халқ заминаи низоми ҳуқуқии давлат сарчашмаи рушди қонунгузорӣ кафили ҳуқуқу озодиҳо таъмингари соҳибихтиёрии давлат инъикосгари қонунияту адолати иҷтимоӣ ва баёнгари ҳокимияти халқ инчунин таҷассумгари принсипҳои хиратсолориву инсонмеҳварӣ дар мактаби сиёсии пешвои миллат буда таҷлили ҷашни сисолагии қабули он нишони арҷгузорӣ ба ин падидаи муқаддаси миллӣ аз ҷониби кулли шаҳрвандони тоҷикистон маҳсуб мешавад. гузашти солҳо дурустии роҳи интихобкардаи халқу давлати тоҷикистонро ки бо майлу иродаи мардуми кишвар дар конститутсия дарҷ гардидааст собит намуд. ғояҳои башардӯстонаи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон инъикоскунандаи сунъатҳои пурғановати халқи тоҷик буда аз барҷастатарин намунаҳои фарҳангии ниёгони ориёӣ, анъанаҳои давлатдории сосонёну сомониён ва мероси бузургони таъриху адабиёти аз ҷониби умум эътироф гардида сарчашма мегирад. қонуни асосии тоҷикистон заминаи ҳуқуқиро барои фаъолияти озоди иқтисодӣ, соҳибкорӣ, шаклҳои гуногуни моликият аз ҷумла моликияти хусусӣ фароҳам оварда оғози марҳалаи сифатан нави инкишофи давлату ҷомеа гардид. дар ин замина халқ ба худшиносиву худогоҳии миллӣ рӯ оварда корҳои бузургу созанда баҳри сарсабзиву шукуфоии ватани муқаддас тоҷикистон анҷом дода шуд. сокинони тоҷикистон ин санади тақдирсозро азизу муқаддас меҳисобанд, зеро конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон инсон ҳуқуқ ва озодиҳои ӯро арзиши олӣ эълон намуда кафолат медиҳад ки ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд аз ҷониби давлат эътироф, риоя ва ҳифз мешаванд. конститутсия чун ҳуҷҷати барномавии ҳаёти давлат ва ҷомеа дурнамои пешрафти тоҷикистонро барои солҳои тӯлонӣ пешбинӣ намуда барои халқ бардавому поянда хизмат мекунад. эҳтиром, риоя ва ҳифзи конститутсия кафолати таъмини қонуният, амният ва сулҳу суботи давлату ҷомеа мебошад. давлати тоҷикистон дар асоси қонуни асосии худ имрӯз зиндагӣ дорад ва мо ба ояндаи нек боварӣ дорем, барои он ки беҳбудии зиндагии мардум яке аз омилҳои асосии рушди давлатдорӣ ба ҳисоб меравад. яке аз хусусиятҳои хоси давлати ҳуқуқбунёд мавҷудияти сатҳи баланди маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ба ҳисоб меравад. бо ин назардошт ба ифтихори сисолагии конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон бо ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардид ки ин нишони хиради воло ва ғамхориву башардӯстии сарвари давлат мебошад. соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидани соли 2024 дарки ҳуқуқу озодиҳои инсон, шинохти ӯҳдадориҳо, пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ ва ҷинояткориро дар ҳама сатҳҳо тақвият дода ба демократикунониву иҷтимоикунонии ҷомеа, ташаккулдиҳии шуури мардум, тарбияи ватандӯстиву арҷ гузоштан ба арзишҳои миллӣ мусоидат менамояд. Зафар Қаймузода, Ахбор. имрӯз дар шаҳри душанбе маросими бошукӯҳи ҷоизасупории озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат доир шуд. дар чорабинии тантанавӣ 132 нафар ғолиби даври ниҳоии озмун бо мукофоти пулӣ ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. Қамариддин Ҳусейнзода гузориш медиҳад. дар даври ҷанбастии озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат бо иштироки муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ, ҳайати аъзои ҳакамон ва довталабони озмуни мазкур дар Академияи миллии илмҳои тоҷикистон баргузор гардид. озмун аз рӯи 7 номинатсия баргузор гардид ки дар он 593 нафар ғолибони даври сеюми озмун аз тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ миёни ҳам сабқати зеҳнӣ намуданд. қобили зикр аст ки озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат дар 4 давр миёни қишрҳои гуногуни ҷомеа
ҷомеа баргузор гардид. бояд тазаккур дод ки аз рӯи баҳогузории ҳайати ҳакамони озмун 84 нафар довталабони озмуни илм фуруғи маърифат ки сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд бо сипосномаи академияи миллии илмҳои тоҷикистон ва маблағҳои пулӣ қадрдонӣ шуданд. ҳамзамон дар театри опера ва балети тоҷикистон ба номи Садрдин Айнӣ маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибони озмуни ҷумҳуравии илм фуруғи маърифат доир гардид. дар маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибони озмун муовини сарвазири мамлакат Дилрабо Мансурӣ ва намояндагони вазорату идораҳои дахлдор иштирок намуданд. иброз гардид ки озмуни ҷумҳуравии илм фуруғи маърифат таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади амалисозии бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф соли 4 аст ки баргузор карда мешавад. ҳадафат баргузории он рушди тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технология, тавсеяи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайвасти илм ба истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ, ҳамчунин дарёфт ва муаррифии истеъдодҳои нав дар ин самт мебошад. дар даври ҷанбастии озмуни ҷумҳуравии илм фуруғи маърифат 132 нафар соҳиби ҷойҳои намоён гардиданд. аз ҷумла 22 нафар сазовори ҷойи якум, 44 нафар соҳиби ҷойи дуюм ва 66 нафар сазовори ҷойи сеюм гардиданд. нафароне ки соҳиби ҷойҳои намоён гардиданд бо диплом, сипоснома, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои пулӣ қадрдонӣ карда шуданд. аз ҷумла нафароне ки сазовори ҷойи якум гардиданд 35 000 сомонӣ, соҳибони ҷойҳои дуюм 25 000 сомонӣ, нафарони сазовори ҷойи сеюм гардиданд 15 000 сомонӣ ба ҳар як нафар тақдим гардид. ҳамчунин ба омӯзгороне ки шогирдонашон ҷойҳои намоёнро сазовор гардиданд бо 10 000 сомонӣ қадршиносӣ карда шуданд. Қамардин Ҳусейнзода, Баҳодури Қурбон, шаҳри Душанбе, Ахбор. давоми 2 рӯз 29 ва 30 октябр дар шаҳри Душанбе намоишгоҳи саноати Тоҷикистон доир шуд ки дар он корхонаҳои бахшҳои соҳаи саноат ва кишоварзӣ номгӯи зиёди маҳсулоти ватаниро муаррифӣ намуданд. гузориш дар ин хусус. 2 рӯз мешавад ки дар доираи форуми сармоягузории маъдан ва металлургия дар қатори ширкатҳои дохилӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди моҳирсемент бо пешниҳоди 8 номгӯи маҳсулот аз қабили семент, гаҷкардон, профилҳои оҳанин ва дигар масолеҳи сохтмонӣ иштироки фаъол дорад. барои истеҳсоли масолеҳи сохтмонӣ ашёи хоми маҳаллӣ истифода гардидааст. солона ин корхона 1 200 000 тонна сементи навъҳои 400 ва 500 истеҳсол намуда, номгӯй ва ҳаҷми истеҳсоли дигар намуди маҳсулотро низ зиёд менамояд ва ҳарчи бештар роҳ ёфтан ба бозорҳои дохиливу хориҷӣ дар ин форум иштирок доранд. маҳсулотҳои мо аз ашёи хоми ватанӣ истеҳсол мешаванд ва барои саломатии шаҳрвандон ҳеҷ зараре надоранд. инчунин маҳсулотҳои мо дорои сертификатҳои зиёди ҷаҳонӣ мебошанд ки ин низ сифати маҳсулоти моро нишон медиҳад. мо бисёр шод ҳастем ки чунин имкониятҳо пайдо мешаванд ки мо метавонем маҳсулоти ватании худро ба шаҳрвандон ва ба шаҳрвандони дигар давлатҳо нишон диҳем. намоишгоҳи саноатии Тоҷикистон дар доираи нахустин форуми байналмилалии сармоягузории соҳаи маъданҳои кӯҳӣ металлургияи Тоҷикистон 29-30 октябри соли 2024 дар маркази намоишгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе намоишгоҳи саноатии Тоҷикистон барои меҳмонони дар форуми байналмилалии сармоягузории соҳаи маъданҳои кӯҳӣ металлургии Тоҷикистон баргузор гардид. ҳамкорони нав, шарикони нав барои ҳамкорӣ, барои минбаъд содирот ба кишварҳои дигар, ҳамчунин ҷалби технологияи пешрафта, ҷалби мутахассисони пешрафта ва дигар масъалаҳои ҳамкорӣ, масъалаҳои вобаста ба доду гирифт, масалан баррасӣ мешаванд, гуфтугӯ мешаванд, бо имкониятҳои истеҳсолии мо шинос мешаванд, мо бо имкониятҳои истеҳсолии онҳо шинос мешавем. дар ҳоли расидан ба мувофиқа ҳамкорӣ мекунем, масалан аз онҳо маҳсулот мегирем, ба онҳо маҳсулот пешниҳод мекунем. яъне як доираи фарохи ҳамкориҳо барои мо фароҳам оварда мешавад дар доираи ин чорабиниҳо. ба ҳамин хотир мо ҳамеша кӯшиш кардаем ки дар намоишгоҳҳое ки мешаванд ширкати фаъол дошта бошем, ҳама ҷониба омодагӣ бинем, маҳсулоти нав ба нав пешниҳод кунем.
در تالار محصولات صنعتی تاجیکستان گوشه‌های ساحه صنعت ماشینسازی، خیمیا، نساجی، معدن، کندانی‌های فایده‌ناک، مصالح ساختمانی، انگشت، تکنولوژی‌های اطلاعاتی، انرژتیکا، خوراکواری، کشاورزی و کارگاه و کارخانه‌های استحصالی اشتراک نموده نامگوی زیاد محصولات وطنی را پیشکش حاضرین گردانیدند. واسطه‌های نقلیات مسافرکش و بارکش، حربی محافظتی، اینچنین تکنیک‌های کشاورزی تاجیکستان در میدان گشاده نمایشگاه به نمایش گذاشته شده بودند. فورومی که برگزار گردید این اصلا جلب سرمایه برای رشد صنعت کوهی متالورژی رو در بر میگیرد. ما در فورم با اشتراک سرمایه‌گذاران خارجی صحبت‌ها گذراندیم. تشکیل چنین نمایشگاه‌های بین‌المللی بر هوا باعث گسترش یافتن همکاری‌های میان کارخانه‌های استحصالی صنعتی، رشد پیشرفت فعالیت کارخانه و کارگاه‌های استحصالی و افزایش نامگوی و حجم صادرات محصولات صنعتی معنیداد گردید. نمایشگاه با مقصد تأمین نمودن رشد ساحه صنعت و نائل گردیدن به هدف چهارم استراتژی ملی صنعتی کنانی با سرعت کشور برگزار گردیده در دایره آن محصولات کارخانه‌های صنعتی استحصالی به مهمانان و صاحبکاران معرفی و بدین وسیله همکاری با کشورهای اشتراکدار تقویت بیشتر پیدا نمود. راه‌اندازی آزمون‌های جمهوریوی توجه اهل جامعه را به کتابخوانی و آموزش علم‌های معاصر بیشتر نموده در تفکر همگان احترام و قدرشناسی، ارزش‌گذاری به آثار پرقناوت گذشتگان و پیروی به اهل بزرگان علم و ادب را تقویت می‌بخشد. ادامه موضوع در گزارش نوبتی. علم و دانش که روشنگر راه انسانی است، آن را بزرگان علم و ادب برای جسم و تن آدمی چون جوشن پنداشتند و همیشه برای مطالعه کتاب و توجه بیشتر به آموزش علم‌های زمان روانه نمودن اهل جامعه را تلقین می‌نمایند. ملت تاجیک در طول تاریخ صاحب فرهنگ و تمدن پرقناوت بودند. خوشبختانه این عنعنه نیکی گذشتگان یعنی صنعت کتابداری و سخنوری امروز نیز در تاجیکستان صاحب استقلال ما موقعی شایسته دارد. با مقصد جلب بیشتری ساکنان مملکت خاصا نسل جوان و نورس با مطالعه پیوسته کتاب و آموزش علم‌های معاصر طول 7 سال می شود که با تشبث وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان آزمون جمهوریوی بیبلیومارافون تحت عنوان همنشین نیست بهتر از کتاب با اشتراک خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه و عمومی مملکت در سطح بلند برگزار می گردد. آزمون مذکور بار دیگر توجه اهل جامعه بخصوص نسل جوان را به آموزش علم و مطالعه پیوسته کتاب بیشتر نموده همساله نتیجه های نظررس به بار آورده ایستاده است. به همگان معلوم است که در زمان استقلالت سیاست فرهنگی حکومت جمهوری تاجیکستان مخصوصا دستگیری های پیگیرانه اساسگذار صلح و وحدت پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در ساحه کتاب و کتابداری خیلی پیگیرانه رفته ایستاده است. سال هفتم است که بیبلیومارافون تحت عنوان همنشینی به از کتاب مخواد در سراسر جمهوری برگزار گردید و امروز جنبست این آزمون در مؤسسه دولتی کتابخانه دولتی بچگانه جمهوریوی با اشتراک غالبان شهر و ناحیه ها و ولایت های کشور برگزار می گردد. هدف اساسی چاره‌بینی مذکور این پیش از همه دریافت چهره های نو در بین کودکان و نورسان اوید به سمت کتاب و کتابخوانی می باشد و باعث خوشنودی است که در سال جاری اشتراک داوطلبان در این آزمون خیلی خوب گذشت و تعداد اشتراک کنندگان نسبت سالهای قبلی زیادتر بودند. باعث افتخار سرفرازی است که با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان خاصتا با دستگیری رهبر معظم کشور در سراسر جمهوری چندین فستیوال ها آزمون ها راه اندازی می‌گردد و امروز در مؤسسه دولتی کتابخانه دولتی بچگانه جمهوری با نام استاد میسائیل میشکر رسمی پشتشروی آزمون جمهوری بیبلیومارافون تحت عنوان همنشین بهتر از کتاب مخواه جریان دارد. در سراسر کشور از دهکده دور تاجیکستان تا پایتخت عزیزم شهر دوشنبه آزمون جمهوری بیبلیومارافون دوام داشت و امروز باعث افتخار است که اون خوانندگانی که در مؤسسه تعلیمی فراگیر بودند در این آزمون اشتراک داشتند و خوانندگان فعال امروز با مکافات‌های پولی و افتخارنامه و دیپلم‌های فستیوال
جانبست میگردد. امروز سزاوار جای افتخاری شدم از آزمون جمهوری بیبلیا مارافون تحت عنوان همنشین بهتر از کتاب مخواه. من مینداری به اندازه خود را به پیشوای معظم ملت میرسانم که برای ما نورسان چنین شرایط های خوب را فراهم کرده. ضمن جایزه سپاری ذکر گردید که کتاب سرمایه عقل و خیرات، ثروتی بی‌بها، کانی گنج و معرفت و مجموعه اخلاق نکویی است که انسان را برای راستی و راستکاری، خیرتمندی و مردانگی و متانت و بزرگی راهنمایی می‌سازد. از گذشته تا به امروز کتاب برای انسان یک مأخذ بی‌بهای عقل و خیرت است. هر یک خلق ملت محض توسط کتاب تمام میراث گرانبهای خود را در طول عصرها آموخته است. اقدام نجیبانه حکومت مملکت جهت عملی سازی آزمون‌های جمهوریوی دوام چند سال اخیر علاقه نتیجه‌های دلخواه به بار آورده، سطح علم آموزی و توجه شهروندان به کتابخوانی در قلمرو کشور در حال رشد و پیشروی قرار دارد. قابل ذکر است که غالبان آزمون جمهوریوی بیبلیا مارافون تحت عنوان همنشین نیست بهتر از کتاب با دیپلم و افتخارنامه ها و تحفه های مالی و خاطروی قدردانی گردیدند. زین العابدین سلامی‌دین، فرهاد واسع، فریدون عبدالرحمنوف، شهر دوشنبه. اخبار. بیننده های گرامی تا نشرهای بعدی با اطلاع تازه.